Ман гуфтам муҳосиб ранги худат боша, ки як собиқаи корӣ дошта бошад, як гап зан дароя. Мумкин ай, раис? Марҳамат, биё кани. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо созед, тинҷед? Мо созем, мо зиндагиё созем. Соз ми? Мо созем. Як савол мекунам, кани, ҳамин савол. Гап за, гап за, раис, ман ҷавоб медиҳам. 5 кара 5. 5 кара 5 25. Нашуди ҷавоб. Баро. Чӣ хел, раис, охи тоғри? Баро, баро. Гир, ҷурахон. Раис, вай дуруст гуфт, чӣ хел бояд ҷавоб? Дигари чӣ фарқ кун? Дига чӣ фарқ? Раис, мумкин аст? Марҳамат, биё кунӣ, бародар. Салому алайкум. Ҳеҷ бузбалаи бад метови, мегӯм ки собиқаи корӣ дорӣ? Собиқаи корӣ бисёр, бисёр собиқаи корӣ. 7 кара 7 чанд мешавад? 7 кара 7 49 мешавад. Нашуди, баро, ҷавоб. Чӣ хел, вай дуруст ҷавоб додам. Ҷавоб бе, бародар, сара вайрон. Гап нест, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Раис, вай дуруст ҷавоб дод. Як ту ҷурахон, ҳамин худат охир 22 сол собиқаи корӣ дорӣ, ман фарқ дават дигарша. Ассалому алайкум, раисҷон, чӣ хеле? Созай, тинҷай, саломатӣ созай, зиндагиё созай? Зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед. Мумкин аст бишинем, раис? Марҳамат. Зинда бошед, зинда бошед, раисҷон. Ман ҳамин бекор будам, гуфтанд ки як эълон дидам, гуфтанд муҳосиб дар кори ҳамҷа. Бисёр эълоно дуруст дида будӣ. Зинда бошед. Муҳосиб кор кардаги ҳастӣ? Ман собиқаи корӣ дорӣ? 35 сол собиқаи корӣ дорам, 35 сол. Набошад, як савол метавонам? Ман сармуҳосиб кор кардагӣ, сармуҳосиб. Ҳамин саволо ҷавоб додӣ, ба кор қабул. Гап нест, гап нест. Не, ҷавоб метиҳам, бародар, хафа нашав. Гап нест. 2 кара 2 чанд? 2 кара 2? Эй, раисҷон, ҳамин худатон чанд бигӯед, ҳамон қабил шавад. Ана ин сармуҳосиб.